Ассалому алейкум, бародаро созай хубен. Бародаро ирӯз дар Франсия як паркингда истодагиам. Оз як кор мекунам. Оз як мегардам карочи фурора аял анх нигоҳ карда мерам. Ягон фурае ки байрақи Тоҷикистон дора, дарша тақ-тақ мекунем, по-любому тоҷикай. Файром мекунемша, ягон интервью мегирем. Мепурсемша ки чӣ роҳ қати омадӣ, чӣ хели роҳҳош ҳастай, чӣ қин ёда ғалтидӣ, ҳамаша мепурсем. Видеоро то ахирша тамошо кунед. Ё нестан, ё ҳамсояи хидман, инаи мошини хидмай. Так, ё руминсан. Далши мерем. О, амихе нигоҳ карда омадам, неста ягон тоҷик. Ишдам нест, идам нест. Короче, бе ис неста, ис рама дида будам, упара мерем. Так, бародароз ин амҷа. Короче, хай ё данестан руминсоян, номрои ай номрошон ман мебинам да, руминский номер, ай испанский номер, дута номер доштаи. Инаи литовский номер будай. Ози мебинем Литвада бисёр бачаҳои тоҷик бисёранд. Фақат литовский номерро кофтестам. Опа, инаи тоҷикай. Так, о инаи пардаш хуй будай, инаиро ози файро мекунем иншаалло, инаи тоҷикай. Хоб, транс. Салому алейкум. Бача тоҷикӣ? Буро куиҷа чахчах кунем. Салому алейкум, салом. Сози брат. Ту хубай? Ҳамон тинч? Ҳамон соз? Чо карӣ брат? Кадом фирмада кор мекунӣ? Хоб транс. Хоб транс да? Ҷа чӣ ку? Я попшот пуша буро як прогулка кунӣ. О. На ки ҳам ҷош дағалтида, мам ёвоним брат. Сиёмка кидестам та. Удалид намекунам да, короче, фаҳмидӣ? Ина бародаро Хоб транс, бародари тоҷик кор мекунад. Инаи бародар дар кадом фирмай? Трансмия. Трансрива, не? Трансрива. Трансрива. Хай биёй рақам наметем. Биёй хе мекунем бародар. Ному чи? Ному умед, а? Брат, ози мерем, як чида мешинем. Чойхонада мешинем. Як интервью мегирем ай худа. Чӣ роҳҳо қати омадӣ? Мақсад чӣ қинё қати сталкиватса кардӣ? Ҳамаша бачаҳода мефаҳмидем. Рафтем. Бародаро ин ҳамҷа ози медуроем. Ҳамҷа ҷои шитан ҳастай, берун хинукай. Иншааллоҳ мешинем чахчах карда. Бародар қати омадем. Ҳози иншааллоҳ яду саволо дорем. Саволоро метемша. Брат худ дар куҷо мешӣ? Ассалому алейкум. Валам касан ман мардами тоҷикда. Ман шанбе айспечак братан. Айспечага. Брат чанд қашид омадан та? Хе мегирем я 7 мошидага, я 5 мошид кор кардем. Ана ки бародар биё инҷа сар мекунем. Вақте ки чӣ сабаб шид ки ту ҳами Европа омадӣ? Ки тра гуфт мақсад ягон посредник қати омадӣ? Чӣ хел омадӣ ҳами айнол? Ина бачаҳо бисёри баъд савол метиҳанд ки ака ай чӣ сар кунем? Чӣ хел бирем Европа? Просто як история хита кантара кӯтоҳ нақл мекардӣ? Фаҳмидам братан, ман ҳами я бародар яхеш табор дар гиртека кор мекард. Мақсад ҳам гуфт ки бихе биё, гуфт мешавам омада. Ба худам чӣ кардам да? Мисол худам документҳома ҳамун несудимис мегирӣ, мисол чӣ мегирӣ, подтверждение гаи мегирӣ, права мегирӣ. Ҳама ҳамеро гирифтам, ба гуфт ки худат фирмата вибр кар. Худам занг задам, ҳами Хоб транса номерошона ёфтам. Мақсад такам менеҷеро гап задем ба ҳам документҳои дарпӯра ва ё чон мегам. Мақсад бе ягон посредник, ягон казда пул додагӣ нести, ягон кор кардагӣ нести, а? Чанд қад даву кардӣ? Чанд қад вақт рафт? Вақтиш обши, короче, я бор несудим истима клет биромад, нито биромада, гуфтанд ки ай сарака кун, хай бо дай байно менеҷеро оддих мераванд. Мисол плюс минус где-то чанд қад вақт рафт? 6 моҳ кашидак да брат. 6 моҳ фақат труда устроистау, аму приглашенита. Венжета гирифти. О, машаллоҳ. Сроки соз қати гирифта будӣ. Так, ина омадӣ ба бародар. Венжета гирифтӣ, омадӣ. Иҷа чӣ хешид? Чанд қад хонди, чӣ кор кардӣ? Амҷош ҳама кӯтоҳ нақл мекардӣ? Иҷа миёӣ братанҷон, хай фирмаи мо ҳам хелаки мисол агар экзамена супориди 400 евро метии, агар ки насупориди 900. И барои код 95 ай. Барои код 95 ай. Ира мақсад любой фирмада метии. 400 мети мисол мерай, ҳамун фирмада мети 400.
15 рӯз чи синиматр мекунанд, хостел синиматр мекунанд, ам 400 еврову я ҳафтаи дигар дарс метавонам братан. Дарси код 95 метавонад дарс мехонӣ, дар хостел 15 рӯз хо рафтӣ, наставник қати туғрид мекунанд, мерои кор стажировка. Я моҳи я стажировка мекунӣ ба самостоятельно. ана ки бародарҷон гӯш кун, ман хо ёра фаҳмидам, хай ёра гуфтагием бо хай на як бори дигар худат кӯтоҳ нақл кардӣ. Бародар нигоҳ куда, ҳами бачаҳои мо, тоҷикои мо, ҳама бародаромон чихе бирем стройка, склад, кори ферма мегӯянд, корҳои ҳами разнорабочие, ҳам хали корҳое ки дар Россия обично рафта кор кардаги омӯхтаем, ҳам хали корҳоро мегӯянд. Чӣ маслиҳат метиҳад ин бародарода? Ай ҳама роҳи осон омаданаш ҳами чиста, агар ки ҳами Европа омаданӣ бошанд, ҳами раҳи давнамоишия братан. Ҳамин роҳ қати биёянд, ҳами роҳ қати биёянд, мисол баъд метавонанд ки ягон хичон ба канал вибр кунанд, вибр кунанд ки кадом кор дава ё специалистан, ҳамун коршонда переоформин мекунанд, мераванд кор кардан мегиранд. Переоформин мекунанд ва қоида инҷа ҳама документарния ёхи, ҳама ҷо мақсад бе документ, бе исусу намегиранд. Дар маоштон гап мезадем бародар, маоши ҳамун фирмае ки шумо кор мекунед, Хоб Транс. маоши мо братан хай якум миёӣ, якам тарсис метиҳанд, оилика ягон 1,5 ё 1,300 метиҳ ба дии моҳда уже ба соз мешавад. Якум моҳ 1300 ҳами қапл метиҳанд, а? Мақсад қати наставники фоиз ҳисоб мекунанд, мисол 40 евроги аст стажировкара, 30 евро. Бачаҳо фаҳмиден, 30 евро стажировка. Мисол ҳар як рӯзе ки қати наставникат стажировка мекунӣ барои ёдгирӣ, рӯзаш 30 евро ҳисоб мекунанд. Баъде ки стажировка кардӣ, мисол 1 моҳ, 1,5 моҳ стажировка мекунӣ, баъди вай уже самостоятельно одиночка ки биромадӣ, оилик уже аму фирма пешай омадани ҳамиса қати договор мекунад, аму Тоҷикистонда. Дар Тоҷикистон қати договор мекунад ки мисол намиқай нархай кор мекунӣ, ту мегӯӣ ки вай чанде ки бигада, мисол миёӣ ба иҷа оилик та мебардорам, бо хай соз мебинам кор, та мебинам кор маҳкум шавад, оилик та мебардорам. Ям проблема нест. Бародар як чиз дигар ҳам бачаҳо да гап зан ки бародарое ки меоянд ягон моҳ кор мекунанд, кор маҳқул намешавад, Европа маҳқул намешавад, мегарданд, меранд. Барои ҳамин чӣ гуфтанӣ? Фикр мекунанд ки мақсад иҷа пулай ҳаво меғалта, мақсад ҳамин хел мебуранд Европа. Кор минусои хичам дора братан, ин кор минусам дора конкретна, одами ба сабр дар кора да ин кор. Мисол тоқат мекунӣ, ҳами як моҳ қинай, як моҳи дигар худо тоқа мебурои уш қинай, баъд алҳамдулилло ба соз мешавад, баъд дигар роҳат мекунӣ, хай кор ай хай чӣ мекунӣ. Ки ай Россияра 1000 бор хуб айда, мисол ай Россияра хуб ай, ай Россияра хуб ай, мардими тоҷик агар омаданӣ бошанд, ҳами ҳаракат кунанд, буфоратона ки биёен, мисол бихезем биёен, тамом дигар ягон чиз нигоҳ накунанд. Барои чӣ ки ман ози ҳамин телеграм каналда бисёри бачаҳо қати гап мезанем, фақат як саволай, куҷода пул битем, куҷода анкета пур кунем, чӣ хели биёем, чӣ кор кунем? Пул натена ко ба худо ягон кас дастур натен, ҳамин документҳои худона туғрӣ кунем, права, подтвержденигаи несудимост бикунем, любой фирма қати худон гап занем, занг бизанем, аварам одаман русӣ қати гап мезанем қатишон, спокойно ба ваё мегӯям ки чӣ дар кора, далша мекунем ягон ҷое. Бародаро ҳози мо ҳамин бародар қати гап задем, бе видео гап задем, ма гуфтем ки ҳози як чи ташкил карданиём. ҳози ҳамин бародар просто ман як бори дигар мнени хитада, хит омадагӣ медонӣ, ман хит бифаҳмам, бачаҳои ҳам тамошо кардесиян. Нигоҳ куда бародар, ҳози ман як фикр кардам, як идея дар сари ман омадагӣ ай. Мегӯем ки ҳамин фирмои ҳастае ку Хоб Транс, Трансрива, Гиртека, Равайни, мисол бисёранд ку РВ Транс, ҳамин фирмаҳора ҳамаи ҳамиё анкета доранд. Анкетаҳошона пур мекунӣ, мисол ба қатид алоқада мебуроянд, гап мезананд, хе чӣ мекунанд. Мо як идея дар сарам омад ки ҳамин бачаҳое ки анкета пур карда наметонанд, намедонанд чӣ хели гап занем, чӣ хел сар кунем, чӣ кор кунем, ҳамин телеграм каналда як одама вобаст кунам, мегӯм як одаме ки медонам, ман худам бифаҳмонам шояд ҳамура вобаст кунам, анкетаҳошона пур куна, консултатсия битияшона, бифаҳмонашона ки чӣ ҳуҷҷат дар корай, чӣ хел гап мезанем менеҷер хати, кадом мисол пешниҳод мекунам ҳамин фирмаҳора, ӯ бародарда ягон ҳақша бития. Чӣ фикр дорӣ худат? Ҳамин лишна ман худам ака нашуди нами анкета ман худам пур кардам. Худат пур кардагӣ, нест? Не, ман худам пур накардам. Ҳамин я бародара гуфтум,
гирифт пур кардаг аму ҳақша додумша атак кам тарак сабражат кини ягон кори қин нест ягон ман осон аст худам пур кардам я бо худам 100% пур кардам ман дар ҷои чизаш омадам эмайл неву я тай дигар короче электрони почтай ҳам чи дар ман ҳамун чиза надонистам ки чия ман рафтам я бародар буд ава гуфтам хай мақсад додемиш ягон чойпливу гирифт ҳамун чира нависта амра пур кар ёрдам карда амра я бор дигар худаш гирифт гуфт ҳамаша чотка кадаги гуфт мисол ҳамун электрони почтай ҳамун шаҳра задам ана ки нигоҳ кун ман худам якум боре ки ҳамин кора сар кардам да иҷа як бародар буд гуфт ки бародар гуфт бе ягон кас бе ягон посредник бе ягон кас ман худам дастгирӣ мекунам ёй ман фикр мекардам ки то пулнати Европа омада намешавад ин фирмаҳо ягон чӣ пул намегиранд фирмаҳои далнавошкӣ пул намегиранд бе пула фақат барои код 95 литко ҳамин чизо пул метӣ мақсад ҳамун худат расход мекунӣ дар ягон кас сум наметӣ ки ягон кас мара пеш бари хел намешавад мисол бо ҳастай фирмое ки мақсад код 95 шуна то ту омада намекунанд ман медонам ҳамин фирмаҳоро ки то ту омада намекунанд зарани код 95 пулша мероӣ мекунӣ даже намехонӣ код 95 пулша роӣ мекунӣ ҳамаша мекунӣ уже ту миёӣ не тест-драйв меспорӣ не мехонӣ ин фирмаҳо каманд ятанимта ҳастанд мақсад ихе меша ки ҳамун фирмо мепурсанд ки пли код 95 парто роӣ ку зарани мо тайёр кардан гирем атаго фирма агар ҳамун фирмара ягон одам бидона мисоло бга ки ҳо ҳастанд хеле фирма бе проблема хат пушона мети код 95 тайёр мекунанд ягон чи неста мора ма милишина мо экзамен спордаг нестем ба код 95 айтани мо ҳам маълимо хучон шита споридана барое ки мо наметонем вай спорида уҷа да асосан 360 савола вай ҳар як таймо намедонем вай хучон мешинан кор мекунанд мо да чандта савол омадаги 70 савол омадаги буд ма 56 ҷавоб додам тамом короче хучон ёрдам мекунанд хучон ҳамаша барое ки сума мегиранд ҳами як гап вақте ки шуморо трудоустроит кардан бародару омаден уже ваё винуждиянд ки шуморо тайёр кунанд кор дароӣ кунанд барои ки водитель фурада нуждатса дорад нуждатса дорад ина ҳози ҳамин бародар агар менеҷерша бигӯяд ки ман хона мерам намемонаша мега кор кӯ зора мекунаша ки кор кӯ як саволи дигар ҳамин бародарое ки омаданиянд умуман фарқ надорад кадом кор қатӣ омаданиянд ай чӣ сар кунанд кадом роҳ қатӣ биёянд ҳамин як кам тараки дигар фикри хита мегуфтӣ агар ки ҳамин омаданӣ бошанд бисёр ҳамин якум чӣ намекунанд загранпаспортшона бисёр печат дошта боша алиш мекунанд нав мекунӣ загранта печатҳои россия печатҳои бисёр дошта бошад фарқ надорад ки ҷое бошад нав кунӣ хубтара кайда мисол паспорти нав мегиранд права мисол оша категория ешон бояд ки срок категория е обязательно подтверждение гаи несудимост мисол ҳаму менеҷеро ҳар фирма мисол ҳар хел документҳо мепурса ҳаму вақте ки фирма алоқада биромад мега ки чӣ ҳуҷҷат дар корай уже вай ҷамъ мекунад началада ту бояд ҳамин чизоро дошта бошӣ началада пешай гап задан пешай анкета пур кардан бояд права паспорт подтверждение права гаи паспорту ҳамин чизо бояд тайёр боша чтобы фирмара занг мезанӣ қатиш гап мезанӣ мегӯй ки намхайр ман водителам мисол мара кор да мегирен агар ки гӯяд ки ҳо ту сразу ҳамин чизои тайёрра роиш мекунӣ коро тез буд мешавад мақсад бавайта да приглашение роӣ мекунад мисол мерай баъд очрат мегирӣ ва корот пеш меравад кора бурдан мегирӣ агар ки надошта бошӣ ҳамин чизоро ту мерай вақти гавза диққати компания ту мерай ба корора сар мекунӣ хеле да долгай бар мешава худат уже дилгир мешавӣ айуда аввал ҳамин чизоро тайёр мекунӣ любой фирмара занг мезанӣ любой фирма қатӣ ту дигар корта пеш бурда метавонӣ бародаро дар телеграм канали ман нависен кадоме ки права дора категорияи б с е дора дар телеграм канали ман нависен агар худтон самостоятельно наметонен мисол гап зада ё ки анкетаҳошона пур карда мо ягон 3-4-5 та фирмаро пешниҳод мекунем шумода кадомеша ки шумо вибр мекунем консултатсия метем шумода анкетатона пур мекунем мисол ҳамун кора началаша ҳамаша мекунем шумода мефаҳмонем далши шумо қатӣ ҳамун менеҷер
мисол коротуна дидан мегирем уже Хутун гап мезанем, баё? ҳамун менеҷерҳо уже рангам посредник чӣ кора мекунад, ҳамун менеҷерам ҳамун кора мекунад. мақсад менеҷер медон я IT экзамен мегирад, мисол занг мезана қатъи гап мезана, ба англисӣ менависа, просто калимаи русиро ба англисӣ менависа, мега ки бихуна инҷа чӣ нависага, ту бояд битони ҳамон. Мақсад ами бародар гуфтестае ку қатъи гап мезанан ҳамун менеҷерҳо мефаҳмонанд, мо ами консултатсияро шумода метиҳем. Ман худм не, мумкин ман худмам аки мо кор даем постоянно, ё бародар гуфтанд ки чӣ хел вақт меояд, чӣ хел асабот чӣ будае ки қатъи қадар мардум дар телеграм гап мезанем мефаҳмонӣ. Як каса вобаст мекунем, ман худм ягон каса мефаҳмонам, полни ами кора ёд метимша. Аллакай ҳаста як бародар уже дора маълумот дора, бо камтара хушрӯтар мефаҳмонем, анкетотуна пур мекунам, консултатсия метиҳантуна чӣ хел ай чӣ сар кунем. Агар ки хутун битонен ягон ёру бародаратун ягон рафиқтун дар Европа ҳамора бигин ҳамо мефаҳмонад. Агар ки ягон кас нест, уверена нестен хутун прямой биромада гап заданда, мо мақсад камтара дастгирӣ мекунем, ёрдам мекунем. Ҳамин кора бигем ки мошинотон ҳай гирён мекунем, заводид мекунем, хутун ҳай карда рафтан мегирем. Акай умед чӣ гуфтани ахирон гапора ку гап зана ин бародарое ки омаданиянд? ҳамин касе омаданиянд бародар жилани дошта боша, пул дошта боша, жилет накуна ишира бихеза биёя, иншааллоҳ ки корош буд мешава. Миллион бор худаш ай Россияро 1000 бор хуб аст бародар. Бихезем биёем. Зинда бошед мардуми тоҷик. Салому алайкум бачаҳо. Телеграма мемонам дар ами описанӣ, дар ами комментариям закрепид мекунам. Я лайкира монен, дига бародарам ин видеоро бинанд, видеои полезняй, бахили райбайн барен. Ам бародара дина нишон додам, мега чанд сум кор мекунӣ, YouTube нишон додам чанд кор мекунам. Ба худо нистоит ай кори ам кадеса нистоит ай. Просто ами ман лайк пайк шумо ягон сум намегирам, просто мардум бина видеора камтарак ёрдам шава биёянд. Ай ами Россия, ай азоби Россия камтарак инҷа кор кунан, роҳат кунан. Алло ҳаматан нигоҳбон шава.